Ҳамёрони азиз, боз як маротиба салому алайкум. 19 июли соли 2024 мебошад. Мо омадем заливи, как называется? Залив, как называется? Финский. Финский залив. Ин хонаи Олег будааст. Анавай ҷураи ман Иван ҷарроҳӣ кардан пӯчашро, ҳассос мешавад. Манам хеле як ҷои баъзе баъзе омадам, мегӯянд, тоҷикои ма ҳурмат намекунанд. Эй, ҳамин як ҳафта фақат ҳамин урус мана ису ҳурмат, ису усу, фақат урусо меҳмондорӣ мекунанд мана. Ана омадем, ки ана ҳам хел ҷои баъзе бас, ҳоли айн баъзе боша нишон медиҳам. Рафиқи мо хона сохтааст, манам пешниҳод кардам, ки ҷои нағз аст, ягон ҳаминҷа харида хона соз. Манам розӣ шудам аввал харидан, дар не ки баъд фикр кардам, ки пул надорам, баъдан да ёдам расид, ки пул надорам, баъд отказ кардам. Ана Финский залив, ана вай ҷангалҳо, бинед, чӣ қадр базеб ҷангалҳо. Вале анам хеле ҷангалҳои базеб рафта бо навор мекунам. Инҷа одамо ҳамаш сохтумон карда истодаанд. Мана ин хона сохтааст ҷураи мо ва ана вай баҳр мебошад. Вале назди баҳрам меравем. Ана море как называется? Финский залив. А море как называется? Нет, это Финский залив. Оно Балтийское море. Это не море, да? Балтийское море. Залив, да. Финский залив Балтийского моря. Баҳри Балтика ва заливи Финский. Баҳри Балтика. Мана ин дарахтҳоро бинед, чӣ хел калон калон. Ха, хулоса гап, аз ин базеб ҷойҳояш аст, ман навор мегирам, ба шумо нишон медиҳам. Ҳа? Дар инҷаш тамом кунем. Хонаве чӯбин сохтааст, чӣ хушрӯй. Ваня, тебе привет от моих друзей. Ваня, тебе от моих друзей тебе привет. От моих подписчиков. Я уже А, ино, ино бутылкаошон дасташонда фақат. Ана, хай, ҳам хел. Вали бунавор мегирам.